дар вилояти Суғд эҳтимол авҷ гирифтани бемории шадиди рӯдаю меъда мавҷуд аст. Сабаби онро ба гарм омадани фасли зимистон вобаста мекунанд. Ҳарчанд дар ҳоли ҳозир рақамҳои оморӣ нигаронкунанда нест, вале мутахассисони Маркази назорати давлатию сентари эпидемиологӣ дар вилоят пешгӯӣ мекунанд, ки ин беморӣ байни кӯдакон авҷ мегирад, зеро талабот ба маҳсулотҳои тезнобудшаванда ва меваю сабзавот то рафт бештар шуда истодааст. фарорасии ҳавои гарми сол, яъне фасли гармои сол, ҳам баҳору ҳам тобистон, талаботи аҳолӣ ба ҳама гуна маҳсулотҳои ниёзи мардум, алалхусус маҳсулотҳои тез нобудшаванда, инчунин нӯшокҳои ташнашикан, яхмуси мулоим ва дигар хӯришҳо албатта зиёд мешавад. ин албатта боиси нигаронӣ аст. Дар ҳолати риоя нагардидани талаботҳои санитарии эпидемиологӣ нисбати истеҳсол, коркард, нигоҳдорӣ ва риояи реҷаи ҳарорат дар муассисаҳои истеҳсоли маҳсулоти хӯрока албатта ба ин ҳолатҳо оварда мерасонад ва боиси аз тарафи аҳолӣ, яъне риоя накардани ҳам қоидаҳои беҳдошти шахсӣ ва ҳам ҷамъиятӣ, хоҳ дар хона бошад, хоҳ дар кӯча, албатта ба бемориҳои дарунравӣ ё дигар бемориҳои вобаста ба ғизо яъне оварда мерасонад. мо бояд пеш аз ҳама ба оддитарин қоидаҳои санитарию гигиенӣ, беҳдошти шахсӣ ва беҳдошти ҷамъиятӣ риоя намоем ба таври ҳатмию қатъӣ. аз рӯи таҳлилҳои 4 моҳи соли 2020 беш аз 200 нафар кӯдакону наврасони то 14 сола ба бемории шадиди рӯдаю меъда сироят ёфтанд. ин гурӯҳ сари вақт ба табобат ҷалб гардида вазъи саломатияшон беҳтар шудааст. хушбахтона ҳолати фавт ба қайд гирифта нашудааст. новобаста аз ин духтурони санитарию эпидемиология аз волидон хоҳиш мекунад, ки ба гигиенаи кӯдак аҳамияти ҷиддӣ диҳанд. бемориҳое ки дар вақти гармӣ зиёд мешавад, ин заҳролудшавӣ аз ғизо ва инчунин бемориҳои шадиди рӯдаи меъда зиёд шуданаш мумкин аст. лекин таҳлилҳои омории эпидемиологӣ нишон медиҳанд, ки дар 4 моҳаи соли ҷорӣ нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта бемориҳои сироятии шадиди рӯдаи меъда ба 47% камтар ба қайд гирифта шудааст. лекин бо вуҷуди ин дар моҳҳои май, июн, июл ки ҳаво гармтар мешавад, эҳтимолияти зиёд ба қайд гирифтани ин бемориҳо аз назар дур нест. инчунин дар 4 моҳаи аввал бемориҳои зардпарвини намуди А зиёдтар ба қайд гирифта шудааст нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта дар якчанд шаҳру ноҳияҳо. ва ҳаминро бояд гӯям, ки асосан бемориҳое ки анамин зардпарвини намуди А, бемории шадиди рӯдаи меъда, ин бемориҳо мебошанд, ки бемориҳои дастони чиркин ё ин ки маҳз аз риоя накардани қоидаҳои оддитарин қоидаҳои санитарию гигиенӣ, санитарию беҳдоштӣ ба амал меоянд. ва имрӯз мо бояд бо мардум кор кунем ва ҳар як шахс бояд ки қоидаҳои беҳдоштии худ, қоидаҳои гигиенӣ, оддитарин шустани дастонро агар риоя кунем, сатҳи ин бемориҳоро кам кардан мумкин аст. мутахассисони соҳаи санитариву эпидемиология 70% пешгирии тамоми бемориҳоро ба тоза будани дасти инсон вобаста мекунанд. аз ин рӯ новобаста аз намуди беморӣ бояд шахсдастони худро тоза нигоҳ дорад, то микробу ифлосиҳо нобуд карда шавад. ҳоло бемории шадиди рӯдаю меъда бештар дар шаҳру ноҳияҳои хуҷанд. конибодом, спитамин, ҷабор расулов, истаравшан ва шаҳристон зиёд шудааст. сабаби зиёдшавии онро мутахассисон чунин шарҳ медиҳанд. бемории шадиди рӯдаи меъда бошад, ҳарчанд ки дар умум дар вилоят кам ба қайд гирифта шудааст, лекин дар шаҳру ноҳияҳои Ашт, шаҳри Гулистон ва шаҳри Истарафшан, шаҳри Бӯстон зиёдтар ба қайд гирифта шудааст. ва имрӯз мо тасмим гирифтем, ки аллакай бо нозирони минтақавӣ ҳамкорӣ кунем барое ки фурӯши маҳсулотҳое ки тез нобудшаванда, фурӯши қимма, фурӯши яхмоси мулоим, инчунин фурӯши маҳсулотҳои кремдор ки муҳлати нигоҳдории онҳо хеле кам аст ва дар вақти гармӣ ба хотири пешгирии бемориҳои ҳамин сироятии рӯдаи меъда
фурӯши онҳоро ман карда мешавад ки ин қарор ҳамасола аз тарафи сардухтури давлатии санитарӣ, аз тарафи сардори хадамоти назорати давлатии санитарии эпидемиологӣ ба тавсиб мерасад ва то моҳи октябр ин қарор дар амал татбиқ карда мешавад. маркази назорати давлатии санитарии эпидемиология дар вилояти Соғд сокинонро ҳушдор медиҳанд ки дар вақти гармо аз нӯшидани нӯшокиҳои газдори сард ва маҳсулоти тезнобудшаванда худдорӣ кунанд. Ин гуна маҳсулотҳоро наврасону кӯдакони ноболиғ қатъиян истеъмол накунанд, зеро хатари сар задани беморӣ мавҷуд аст. Аз ин рӯ мутахассисон мегӯянд ки аз сироятёбӣ ба бемориҳои шадиди рӯдою меъда худро ҳифз намоянд. гузориши мафтунашкурова Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилоотии хабар.